Ассалому алейкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб хуш омадем ба канали мон, канали Қодиру Сайбирон. Бардаро гоҳи фурӯшай аввал дараҷа подписатсия, лайк капчақен дастгири шумои пешраи мост. Ина ба қачакиш гоҳи гӯсоладор. Бисёр бардаро хоҳиш кард ки як гоҳи гӯсоладор парто. Ина бардаро гӯсолакиш ба қача мошния. Ина гоҳ бардаро айнаор наброен, подписатсия, лайк капчақен. Дарафти навор ҳастай, бо як гоҳи дига ҳастай. Иам бардаро гоҳи фурӯшиай. Иам гоҳи фурӯшиай, ҳам айнаор наброен. Бесен ма ҳамаша нишон метавонам. Хеле адати шартазанӣ вообще надоре. Ина синаша нишон медиҳем. дандоно шози ҳамаша нишон метавонем шумо бардаро. Ина бардаро дидесен вақти мо книшай ёшай сарштитон бардаро диден дандон пандонша диден. Ина ба қачакша диден, ба қачакш мошняй ай боқои карпат рафтагай ба қашхидш бардаро ишол ягон қа нигоҳ кунен 10,000 мешава. Ина ба қачаша диден гоҳам гоҳи хубай, адати шартазанӣ вообще надора. Ина бардаро адати осонҷӯшака, адати шартазанӣ надора. ҳар чочо чикор мена. Ина чоч. Ина чорум чочуш хеле адати шартазанӣ вообще надора. Ина синаш. Карпато. Ина бардаро. Ина нофше ина. Нофтор меша. Ина бардаро. Ози дарафти навор ҳастай. Бардаро нархира мо 11,000 сомон молисем бо муомила дора ба хотири ина ба қачаш бениёад ба қачаи дарозай, ба қаи хубай. Ай карпато рафтагай ба қаи дароз нофтор. нархи бардаро мол ба қача ҳардиш 11,000 сомон бо арзон мешавад. муомила дора 11,000 номеро телефони ман 111 21 72 21 занг занед. бо дарафти навор ҳастай гоҳ бо як гоҳи фурӯша ҳастай. бардаро дарафти навор ҳастай. чихел дида будем шумо ина мира мо парф дадем. нарша 15,000 сомон гуфтадем. сивяз набуд мо гоҳи симинталат бурдем тарафи ваҳдат. сивяз мо поли мурдагӣ буд. бисёриё занг задай, телефон киштагӣ, ватсап дам нависагӣ, галасавои ответ додагӣ нестем мо. ай сабаби ки сивяз набуд ростӣ. ина мо нав тасмим гирифтем амира нав гоҳи фурӯшӣ гуфта пафтесем дарафти навор буду гоҳ инаи гӯсолаки ҳам ба қача. қачаки мошния гоҳам гоҳи хубай, гоҳи дроз бениёад гоҳи хубай деимзояй дидагиен шумо. ина синаш авқот шабти то 10 литр шира мета бардаро. саҳар бига 10 литр шир мета гоҳи ёшай деимзой ҳамат медунира. адати шартазанӣ вообще надора, гарантияй. нархи 15,000 сомон бо арзон мешунам. бо телефони ман 111 21 72 21 гоҳи тозай алафи кабуд хӯрдагай гоҳи тозай бардаро. хиш бардаро биғиз ай чӣ омадагай ноҳияи ёвон омадагай дили ҷигаршон тозайдаст. хеле овзадагӣ нестай. моли ёвон ай бардаро ҳами гоҳ бениёад гоҳи хубай. ина бардаро дидагиен хеле адати шартазанӣ надора. ҳар чочо чикор мекуна. ина осонҷӯшакай. ина бардаро ҳар чочо чикор мекуна. ҷӯшиданша дидем бардаро. дандоншам я нишон метем, як бор бибинам. дандоншам нишон метем бардаро. ҳозир инаи бардаро мегем нишон метем.
گوی یوش گوی درازه هازی کشیدن راهگردیش برو ببینید شما گوی بنیاد گوی خوبه همین گوی بسیار پد پیش خواهش کرد که یوش پرد اینا برادر دستین دندانش کتا کتا یوش اینا بسه اینا برادر دستین گوی بنیاد گوی زورای بکش ایسه اینوکش بکش راست بردار نرخی را دیده بدین شما نرخش 15000 سوم گفته داریم نروی تلفن من 111 21 72 21 نرخی را گفتیم 15000 سوم ارزان میشه نمره تلفن من 111 21 راهگردی دندان هم جوشیدن شدیدیم ایرا بسیار بردار زنگ زده گشت سیویاز نبودم حساب راه دمو میریم سیویاز نیست بعضی جا ده که های سیویاز نیست میساب زنگ زده اینه که بردار زنگ بزنید تلفن من کار میکنه خواندم بنیاد گوی زورای سولکش با قچه گوی یوش گوی دروز دیم زوی اینا بود با قچهش همیشه دستگیر فراموش نکنید پس پیست لایک همه جا خیم تا نوارنده خدمت نگهبانتون کلپت شوید سوداشی در رفت همین دی تمام نگه بردارم اونها یک تا این دی تا هر دوش فروشی های